салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва боз бо шумо ҳастем, канали Шермардон ва имрӯз бехтарин хабарҳоро аз MMA пешкаши шумо менамоем. пеш аз он видеороликро оғоз намоем, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки дар канали мо обуна шавед, зеро канали мо нав ташкил аст ва ба кӯмаки шумо ниёз дорем. кӯмаки шумо ин бошад дар канали мо обуна шудан ва дар видео лайк монданай. ин кори шумо бениҳоят моро мотиватсия медиҳад ки зуд зудои беҳтарина пешкаши шумо намоем. агар дар канал обуна шуда бошед, дар видео лайк монда бошед брато, мо оғоз мекунем видео имрӯзаро. рафтем. имрӯз бошад дӯстони азиз, мо хабарҳои хуш дорем ва инам бошад пешкаши шумо мекунем. Абдусамад Сангов, варзишгари тоҷик, рекордаш 17-3-1 мебошад бо варзишгари украини Роман Огульчанскии ки рекордаш 3-9 мебошад дар вазни 66 кг 18 декабр дар шаҳри Москва дар турнири ACA 116 мубориза хоҳанд бурд. бояд гуфт ки Абдусамад Сангов намояндаи клуб Ахмат Точикистон буда дар карьераи худ бехтарин бойҳоро пешкаши ҳаводорони MMA кардааст. мо бошад ба Абдусамад Сангов муваффақиятро таманно мекунем ва умедворем ки дар ин муҳорибаи худ дастболо мешавад. инчунин хабари хуши дигар дӯстон, ҳарифи рамзгари тоҷик Нурулло Алиев муайян шуд. варзишгари мо дар нахустин набарди худ дар созмони AMC FNG глобал бо ҳарифи рус Александр Гребнев ки рекордаш 52 мебошад рақобат хоҳад кард. бояд қайд кард ки турнир 25 декабр дар шаҳри Москва барпо хоҳад шуд. Нурулло Алиев бо лигаи AMC FNG глобал барои 3 бой шартнома ба имзо расонид. айни ҳол Нурулло Алиев дар Русия тайёрӣ ба бои навбатии худ дида истодааст ва барои бои навбатиаш танҳо муваффақиятро таманно мекунем. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр.